Ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Салом, ман Мумин Аҳмадӣ. Имрӯз 20 июл аст. Чанд намуна аз гузоришҳои барнома. Нафаре дар Шветсия эълон кард, ки нусхаи Қуръонро бори дигар оташ мезанад. Эътирозгарон сафорати ин кишвар дар Бағдодро оташ заданд. Тоҷикистон бо даҳҳо миллион доллар маҳсулот мехарад, вале содиротро коҳиш додааст. Чаро соҳибкорони тоҷик молу маҳсулоташонро барои фурӯш ба кишварҳои хориҷӣ интиқол намедиҳанд? Ҷавоне дар Кӯлоб барои ҳамла бо корд ба ҳамсояаш танҳо 6 моҳ ҳабс шуд, вале наздикони ҷабрдида эътироз доранд. Прокурор 1 сол 4 моҳ хонда, суд 6 моҳ. Ҳукумати Ироқ ба Шветсия хабар додааст, ки агар имрӯз нусхаи Қуръон бори дигар дар ин кишвар оташ зада шавад, Бағдод равобити дипломатияш бо ин кишварро қатъ мекунад. Дар айни замон Бағдод тасмим гирифтааст масъулони ҳамла ба сафорати Шветсия дар ин кишварро ҷазо диҳад. Тафсилоти ҳамла дар гузориши ҳамкорамон Шаҳлои Гулхоҷа. Субҳи барвақти 20 июл эътирозгарони ироқӣ, ки ба нақшаи оташ задани Қуръон дар Стокҳолм мухолиф мебошанд, дар Бағдод сафорати Шветсияро оташ заданд. Полиси Ироқ бо истифода аз калтакҳои электрикӣ ва об талош намуд эътирозгаронро пароканда кунад, вале гирдомадагон девори сафоратро шикаста, бинои онро сангборон карданд. Як эътирозгари ҷавон ба хабарнигори Франс Пресс гуфт, ки онҳо мунтазири баромадани офтоб нашуда сафоратро оташ заданд. Тибқи иттилои ин хабаргузорӣ, кормандони сафорат ҳамагӣ ба ҷои амн интиқол дода шуданд. Пешбинӣ мешавад, ки имрӯз як паноҳандаи ироқӣ дар Стокҳолм дар назди сафорати Ироқ бори дуввум нусхаи Қуръон ва ҳамроҳ бо он парчами Ироқро оташ мезанад. Ин шахс, ки номаш Салвон Момика мебошад, дар саҳифааш дар шабакаи Фейсбук навиштааст, ки мақомоти Шветсия ба баргузории ин чорабинӣ иҷозат додаанд. 28 июни соли равон, замоне ки мусулмонон иди Қурбонро ҷашн мегирифтанд, Момика дар назди масҷиди Стокҳолм нусхаи Қуръонро оташ зада буд. Он рӯз ҳам пайравони Муқтадо Асадр, рӯҳонии муассири ироқӣ, муддати кӯтоҳи сафорати Шветсия дар Бағдодро ишғол карда буданд. Оташ задани Қуръон боиси эътирозҳои мардумӣ дар як ида мамолики исломӣ ҳам шуда буд. Шветсия ва дигар кишварҳои узви Иттиҳоди Аврупо дар гузашта ҳам шоҳиди чорабиниҳои гурӯҳҳои ростгаро шуданд, ки бо ишора ба озодии баён рамзҳо ва китобҳои муқаддаси диниро оташ заданд. Ҳукумати Ироқ ҳамла ба сафоратро маҳкум намуда, ваъда додааст, ки масъулони ин амалро ба ҷавобгарӣ мекашад. Сафари дурӯзаи Эмомалӣ Раҳмон ба Арабистони Саудӣ поён ёфт. Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамоиши кишварҳои ин минтақа ширкат кард ва бо валиаҳди Арабистони Саудӣ масоили ҳамкории оянда бо Тоҷикистонро баррасӣ кард. Вале мавзӯе, ки аз ин сафар бештар дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷанҷолӣ шуд, Халиҷи Араб номидани Халиҷи Форс буд. Таърихан минтақае, ки Эрону бархе кишварҳои арабӣ ҷойгиранд, Халиҷи Форс номида мешавад, вале чанд соли ахир кишварҳои арабӣ ин минтақаро Халиҷи Араб меноманд. Мирзонабӣ Холиқзод ин мавзӯъро пайгирӣ кардааст ва ҷузъиёти бештар дорад. Мирзонабӣ, ин баҳс бо чӣ поён ёфт ва чаро сомонаи президент ин минтақаро Халиҷи Араб навиштааст? Салом, бинандагони азиз. Бале Мумин, дақиқ маълум нест, ки дар рӯзҳои аввали сафари Эмомалӣ Раҳмон чаро дар сомонаи президент ин минтақаро Халиҷи Араб навиштанд, вале пас аз вокунишҳо онро пок карданд ва танҳо кишварҳои Халиҷ навиштанд. Шояд Халиҷи Араб номидан аз номи расмии ҳамоиш буд, ки онҷо ҳамоиши кишварҳои Халиҷи Араб номида шуда буд. Корбарони фаъол дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин мавзӯъро ҷиддӣ гирифтанд ва вокуниши ҷиддӣ карданд. Исфандиёри Одина, ба унвони мисол, рӯзноманигори тоҷик, дар саҳифааш дар Фейсбук дастурамали Созмони Милали Муттаҳидро нашр кард, ки ин минтақаро Халиҷи Форс номидааст. Дар умум мавзӯи Халиҷи Араб номидани ин минтақа борҳо баҳсҳои дипломатиро низ эҷод кардааст. Эрон ба ин мавзӯъ ҳамеша ҳассосият нишон медиҳад ва Халиҷи Араб номидани Халиҷи Форсро талоши таҳрифи таърих меномад. Эҳтиёт дар муносибат бо Эрон буд ё чизи дигар, ки сомонаи президенти Тоҷикистон эҳтиёткорона хабарҳояшро ислоҳ кард, яъне зоҳиран бетарафона ин минтақаро кишварҳои Халиҷ номид. Ва ба унвони мисол Обид Шакурзода, таърихдони тоҷик, низ ҳам бо таъкид ба далелҳои таърихӣ гуфтааст, набояд ин минтақаро Халиҷи Араб номид. Умеди Ҷайҳонӣ, Фаъоли дигари шабакаҳои иҷтимоӣ навиштааст, ки Халиҷи Араб дар қадим дарёи Сурхро меномиданд ва акнун ҳам халиҷи дар шимоли Мисрро меноманд. Ва дар ин баҳс дида мешуд, ки ҳатто тарафдорони ҳукумат низ нороҳатанд. Бахтзода Ҷомӣ, як фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ, ки ҳамеша аз сиёсатҳои ҳукумат пуштибонӣ мекунад, Халиҷи Форс номидани ин минтақаро пуштибонӣ кардааст. Ҳамин. Мирзонаби, чаро ин мавзӯъ ҳассос аст? Бибинед, Арабистони Саудӣ ва Эрон, ду кишвари дар ин минтақа, ба ҳам муносибати хуб надоранд ва ҳамеша сари масоили гуногун баҳсҳои дипломатӣ доранд. Тоҷикистон зоҳиран талош дорад, ки ҳам бо Эрон, ки сари қудрати пайравони аҳли ташайюъ ҳастанд, ва ҳам бо Арабистони Саудӣ, ки қудратро сунниҳо дар даст доранд, муносибати яксон дошта бошад. Эрон дар чанд тарҳи иқтисодии Тоҷикистон сармоягузорӣ кардааст ва Тоҷикистон талош дорад, ки аз Арабистони Саудӣ низ сармоя ба даст орад. Баҳси Халиҷи Форс, ба андешаи коршиносон, дар шароити имрӯз ба нафъи ҳукумати Тоҷикистон нест. Шояд ҳамин буд, ки пас аз вокунишҳо фавран сомонаи президенти кишвар мавқеи бетарафиро гирифт ва ин минтақаро танҳо халиҷ номид. Ташаккур. Мирзонаби Холиқзод буд, ки дар бораи вокуниши корбарон дар мавриди Халиҷи Араб номидани Халиҷи Форс суҳбат кард. Эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? Биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. Бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. Рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаёт. Содироти молу маҳсулот аз Тоҷикистон ба хориҷи кишвар коҳиш ёфтааст. Омори расмӣ нишон медиҳад, ки Тоҷикистон содироти тиллоро дар як соли ахир тамоман кам кардааст. Тоҷикистон асосан ба хориҷи кишвар тилло, алюминий, пахта ва маҳсулоти кишоварзӣ хориҷ мекунад. Чаро содироти Тоҷикистон кам шудааст? Ба ин суол ҳамкорам Амир Исоев ва Искандари Фирӯз посух ҷустанд. Тибқи омори Вазорати саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон, ҳаҷми тавлидоти саноатӣ дар кишвар аз аввали соли ҷорӣ то кунун 9% афзоиш ёфтааст, вале Бонки Ҷаҳонӣ аз коҳиши 30 дарсадии содирот хабар медиҳад. Иқтисоддон Баҳром Шарипов сабаби коҳиши содирот дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузаштаро чунин тавзеҳ медиҳад. Ускорено развитие промышленного производства, свои производства. Содироти маҳсулоти саноатӣ ба хориҷи кишвар танҳо бар пояи манфиатҳои иқтисодӣ сурат мегирад. Агар дар бозори ҷаҳонӣ ё минтақавӣ арзиши маҳсулоти тавлидоти ин корхонаҳо поин рафта бошад, масъулон тавлидоти худро захира мекунанд. Вақте нархҳо боло мераванд, ин корхонаҳо тавлидоти худро ба хотири бештар кардани захираҳои арзӣ ва фоидаи худ содирот мекунанд. Они сдерживают экспорт, наращивая запасы этих ресурсов. Вале иқтисоддон Абдуманон Шералиев нисбат ба омори расмии содирот ибрози тардид мекунад. Дар асл содироти Тоҷикистон бештар аз воридоташ аст, аммо ин содирот дар оморҳо ворид намешавад, чун молу маҳсулот нест, балки қувваи корӣ аст. Ва ҳамин содироти қувваи корӣ ҳудуди 70 дарсади маҷмӯи маҳсулоти Тоҷикистонро шакл медиҳад. Ба назари ман, содироти қувваи корӣ аз содироти маҳсулоти хом ба маротиб беҳтар аст, чун маҳсулоти хом рӯзе тамом мешаванд, аммо қувваи корӣ тақрибан тамом нашаванда аст. Аммо аз тарафи дигар, содироти қувваи корӣ хеле бадтар, ба маротиб бадтар аз содироти маҳсулоти коркардшуда ва омода аст, чун дар сурати содироти маҳсулоти коркардшуда ва омода ҳарду, ҳам қувваи корӣ ва ҳам маҳсулоти хом, дар дохили кишвар коркард ё ки истифода мешаванд. Илова бар ин, Абдулло Ашуров, таҳлилгари иқтисодӣ, ба се омили калидӣ дар коҳиши ҳаҷми кулли содирот ишора мекунад. Номгӯи маҳсулоти содиротии Тоҷикистон хеле маҳдуд аст. Ин аз ҷумла алюминий, пахта ва баъдан нерӯи барқ аст. Бояд ин ду маҳсулоти асосии содиротии кишвар, аз ҷумла пахта ва алюминий, дар дохили ҷумҳурӣ коркард шавад. Барои мисол, аз он пахта, нахе пахтае ки ҳозир мефурӯшад дар Тоҷикистон, агар он дар дохили кишвар коркард шавад, аз он матоъ тавлид шавад, аз он матоъ либос тавлид шавад, фарз кардем, курта, шим ва ё ҳар чизи дигаре, Тоҷикистон онро метавонад ба маротиб гаронтар ба хориҷа фурӯшад. Зулфиқори Исмоилиён, таҳлилгари иқтисодӣ, ба ин назар аст, ки дар 30 соли баъд аз касби истиқлол Тоҷикистон натавонистааст саноати пешрафтаеро роҳандозӣ кунад. Ин рушде ки ҳозир мо дорем ё шумо мегӯед, ин рушд рушди ҳамин чӣ хел бигӯм, ман ина дар иқтисод намедонам чӣ мегӯянд, вале ин оқибаташ инфляция. Ҳоло мо ҳам таваррум, ҳамин таваррум ба дараҷаи боло меравад, ки мардуми мо шояд масалан ҳоло як тарбуза агар 30 сум бигирем, шояд ки 100 сумаш бигирем, 100 сомонӣ манзурам. Баъд аз касби истиқлол Тоҷикистон тавозуни содироту воридотро нахуст аз ҳисоби кӯмакҳои молии созмонҳои байналмилалӣ ҷуброн мекард. Акнун ба эътиқоди коршиносон ин тафовут аз ҳисоби пули интиқолии муҳоҷирон ҷуброн мешавад, ки теъдоди онҳо аз 1 миллион фаротар рафтааст. Ҷанҷоли ду ҳамсоя дар Кӯлоб, ки соли пеш аз мушту лагат то ба корзанӣ анҷом ёфта буд, дар долонҳои додгоҳу додситонӣ ҳанӯз давом дорад. Як ҳамсояе ки худро ҷабрдида медонад, даъво дорад, ки корзанро мақомот ҷазои кам доданд. Ҷанҷоли ҳамсояҳо дар Тоҷикистон ҳамеша сабт мешавад, вале ин намуна то хунрезӣ расидааст. Маҳмудҷон Раҳматзода аз ду ҷониб пурсид, ки чаро ҷанҷол бузургтар шудааст. Моҳи декабри соли 2022 Абдулҳамиди Қурбоналӣ дар маҳаллаи Ҷаббор Расулови Кӯлоб мавриди ҳамлаи ҳамсояш қарор гирифт. Дарҳол оилааш хабардор шуда ӯро зуд ба беморхона бурданд. Падари Абдулҳамид Қурбоналӣ Мирзоев мегӯяд, ки онҳо ҳангоми табобати Абдулҳамид ба ҷои шикоят набурданд. Онҳо ба мақомот бовар мекарданд ва фикр мекарданд, ки гунаҳкор ҷазояшро мегирад. Мо дар фикри саломатӣ будем, ягон ҷо шикоят накардем, ягон арз накардем. Мо гуфтем, ки албатта ҳама ҳамин ҳукумат дар ҷошаи худаш арзу шикоятро нигоҳ мекунад ва ҳақиқат кор мекунад. Ана баъде ки ҳақиқат омада ҳамин ҷош расид, судам мехонанд, мо ҳеҷ намедонем ки чӣ. Суд мебинем, ки прокурор 1 сол 4 моҳ хонду, суд 6 моҳ. Дар ҳамин ҳол кормандони пулис Азизҷон Сайнабиевро бо гумони ҳамла дастгир карданд. Пулиси Кӯлоб алайҳи Азизҷон Сайнабиев бо моддаи 113 қисми 2 парвандаи ҷиноӣ боз кард. Қарор шуд ин парванда дар додгоҳи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин расидагӣ шавад. Дар ҳукми додгоҳ зикр шудааст, ки гӯё Абдулҳамид аз лафзи қабеҳ истифода карда, ки ҳамлаи Азизҷон Сайнабиевро барангехтааст. Аммо худи Абдулҳамиди Қурбоналӣ ин ҳамаро рад мекунад ва мегӯяд, ки ин ҳамла беасос буд. Ман худам ҳамин чиз аждад намекардам, ҳам хеле омада ҳаволпурсиш кам омада, ҳам хеле курчаро дар байни ҳамон мардум ҳам хеле зада. Дигар худам ҳайрон мондам, хуна дидам, ҳайрон мондам, ки чӣ ба ман зад, чӣ кор кард, дигар нафаҳмидам барои чӣ шид ҳамин кор. Дар ҷараёни мурофиа Азизҷон Сайнабиев аз додгоҳ хостааст, ки баррасии парвандааш бидуни таҳқиқи густурда гузаронида шавад. Аммо падари Абдулҳамид мегӯяд, ки онҳоро додрас аз ин ҳолат огоҳ накардааст. Ҳамин ҳукме ки бароварда, амира дар телевизион, дар радио, дар ҳамаи ҳамин ҷумҳурӣ якта якта доказат кунад, шоҳиди ҳамсоё да, шоҳиди давлат да, шоҳиди ҳамаи ҳамин ҳамаи ҳамсоя ҳамҷоро бипурсад. Ӯ электроникое ки дар ҳолати даму чӣ буданд, ӯро бипурсанд, ҳақиқата бибуранд, ҳақиқата. Дар ниҳоят ин парванда 3 март ба поён расид ва додгоҳ Азизҷон Сайнабиевро ба 6 моҳ аз озодӣ маҳрум кард. Аз хонаводаи Азизҷон Сайнабиев касе ҳозир нашуд қазияро шарҳ диҳанд. Падари Абдулҳамиди Қурбоналӣ ҳамакнун дар ҳоли таҷдиди назархоҳӣ дар сутӯҳи болотари додгоҳ аст, вале додгоҳи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин шикояти ӯро рад кардааст. Ҳамин аст, ки Абдулҳамид дигар даъво кардан намехоҳад. Падараш бошад мехоҳад ваколатнома гирифта қазияро пайгирӣ кунад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Дар натиҷаи як тирпаронӣ дар хиёбони 20 Бруклини Нью-Йорк шаҳрванди Ӯзбекистон Фаридун Мавлонов ҷон бохтааст. The New York Times иттилоъ дода, ки ҳодиса 17 июл рух дод. Хонаводаи Фаридун Мавлонов 12 сол пеш аз Ӯзбекистон ба Амрико рафтааст ва падари ӯ Фирдавс Мавлонов ба ҳайси сартарош кор мекунад. Сипос, ки моро то ин лаҳзаҳо ҳамроҳӣ кардед. Хабарҳои аз ин бештарро шумо аз сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Инстаграм, Тикток, Телеграм ва Ютубу Одноклассники дарёфт кунед. Хубу хушу комгор, Худо нигаҳдор.